бо мақсади тарғиби тарзи ҳаёти солим ва ҷалби ҷавонон ба варзиш роҳбарияти шӯъбаи яки вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара байни дӯстдорони бозии футбол мусобиқаи варзишӣ ташкил намуд. Дар мусобиқаи мазкур 12 даста ширкат варзида, 3 дастаи ғолиб бо ҷом ва мукофотҳои моливу пулӣ қадршиносӣ шуданд. Милитсияи шаҳри Исфара бо мақсади ҷалби ҷавонон ба варзиш ва тарғиби тарзи ҳаёти солим ки метавонад дар пешгирии ҷинояткорӣ мусоидат намояд, байни дӯстдорони бозии футбол мусобиқаи варзишӣ ташкил намуд. Мусобиқаи мазкур бахшида ба рӯзи милитсия давоми як ҳафта ҷараён гирифта 12 даста аз ҷамоатҳои шаҳраку деҳот ва корхонаву муассисаҳои маркази шаҳр барои ба даст овардани ҷоми вазири корҳои дохилӣ байни ҳам сабқат намуданд. Дар маросими кушодашавии мусобиқа муовини раиси шаҳри Исфара Мадина Бобоён ва сардори шӯъбаи яки вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Исфара генерал-майёри милитсия Нурулло Орифзода иштирок намуда, варзишро тарғибгари дӯстӣ ва омили нигоҳдорӣ ва барқарорсозандаи саломатӣ унвон карданд. Ҳайати дастаҳо ҷавонони варзишдӯст барои нишон додани маҳорати футболбозӣ ворidi майдон шуданд. Ташкилкунандагон ҷиҳати ҳавасмандии ғолибон ва иштирокчиёни мусобиқа дар баробари ҷом ва тӯҳфаҳои хотиравӣ барои ишғоли 3 зинаи ифтихорӣ мукофоти пулӣ гузоштанд. Ҷои якум 3000 сомонӣ, ҷои дуюм 2000 сомонӣ ва мақоми сеюм 1000 сомонӣ. Тавре дар рафти мусобиқа аён гашт, сокинони гуногун синни шаҳри Исфара ба бозии футбол рағбати зиёд дошта, ташкили мусобиқаро хуш қабул карданд. Ҳамин тавр дастаи футболбозони 1988 аз маркази шаҳри Исфара нисбати дигар дастаҳо бартарият нишон дода ҷои аввалро соҳибӣ кард. Дастаи ҷавонони футболбози ҷамоати деҳоти Кулкан зинаи дуюм ва дастаи Чилгазӣ мақоми сеюми мусобиқаро ба номи худ сабт карданд. Маросими ҷоизаспорӣ бо иштироки раиси шаҳри Исфара Акрам Сулаймонзода баргузор гашт ва дастаҳои ғолиб бо тӯҳфа ва мукофоти пулӣ қадршиносӣ шуданд. Ҳамзамон ба маҳорати инфиродии варзишгарон дар алоҳидагӣ баҳо доданд. дарвозабон, ҳимоятгар, ҳамлагар ва бозингари беҳтарини мусобиқа низ бо ифтихорнома ва тӯҳфаҳои хотиравӣ қадрдонӣ карда шуданд. Ҳайати ҳакамон дастаи футболи дӯстиро ки аз ҳисоби ҷавонони маркази шаҳр созмон ёфта буд, дастаи боинтизоми мусобиқа эътироф карданд. Қобили қайд аст ки баргузор намудани чунин мусобиқаҳо пеш аз ҳама имконият медиҳад таваҷҷӯҳи сокинон ба тарзи ҳаёти солим ва обутоби ҷисмонӣ бештар шавад.